бахшида ба санаи 15 апрел рӯзи байналхалқии маданият дар донишкадаи технологияи байналхалқии Самарқанд вернисаж яъне намоиши портретҳои эҷодкардаи мусаввири машҳуру бо истеъдоди театри Самарқанд, архитектор, дизайнер, психолог, узви иттиҳоди арбобони театри Ӯзбекистон, аъзои Академияи бадеии Ӯзбекистон, инчунин аъзои ҳаққонии якчанд иттиҳодияҳои ҷаҳонӣ, фарзанди асили Самарқанд Баҳром Сафоев дар мавзӯи аллома ва мутафаккирони асри миёнагии олами Шарқ баргузор шуд. тавре ки Баҳром Сафоев ба мо гуфт, дар давоми 30 сол бо ҳамроҳии падари худ рассоми машҳур марҳум Даврон Сафоев зиёда аз 80 адад портрет офариданд. имрӯз бошад дар намоишгоҳ танҳо 30 адади ин асарҳо гузошта шудаанд. мон пеш аз ина ҳам кор кардагӣ, чихел ки ман пеш гуфтам ки падарам кате кор кардем. Медонед масалан Хоҷаҳрори Валӣ ункас мон якумин каштаги ункас ҳамчун эталон шуда мондаги ҳозир. Як чанд сол пеш конференсия бо мон тасдиқ карда гирифтаги будем. Ва ункас ҳам ҳозир эталон ба даромдаги ки бутун Ӯзбекистон, бутун ҷаҳон ҳамун ва аз рӯи ҳамун портретҳои мон мебинанд. бисёртарин мон ҳаракат кардем набудаги ҳамун ношинос олимоя тасвир карданд. Али Қушчӣ ҳастанд, мана Кошӣ ҳастанд. Ино бисёр лекин суратҳо нестанд. Мон ҳаракат кардем симоҳоша накашидам. Ҳозир умумӣ ҳамун як 30 сол меҳнати мон як 80 нафар 80 симо мон офаридем. Дар ин ҳозир намоиш мон 30 портрет ҳозир 30 портрет мондам. дар қисми ифтитоҳии тадбир ректори донишкадаи технологияи байналхалқии Самарқанд Юсуф Абдуллоев ба сухан баромада сараввал оиди корҳои дар давоми як сол дар ин донишгоҳи навбунёд амалӣ гардида маълумот дод. Сипас оиди фаъолияту осори бебаҳои мусаввир Баҳром Сафоев ҳарф зад. дар тадбир аҳли илму фарҳанг, рассомон, ҳаводорони санъати рассомӣ ва ходимони васоити ахбори оммавӣ иштирок намуданд. расsom аз ранг якдига ҷудо метавонанд, аз образу ҷудо метавонанд, аз ҳолати кораш ҷудо метавонанд. барои ҳамон Баҳром ҳамин ҳолатҳои кораш, рангош, композитсиона компоновкаваёш ҷудо аз дигарро фарқ карда меистад. чеҳраи худашро бо ҳамин нишон мезанад. дар намоиш портрети алломаҳои бузурги Шарқ оғоз аз Абу Абдуллоҳи Рӯдакии Самарқандӣ то Сиддиқии Аҷзию Абдуқодир Шакуриро дидан мумкин буд. ҷиҳати ҷолиби дигари ин портретҳо дар он буд ки дар зери ҳар як портрет ғайр аз ному насаб маълумоти амиқ низ дар бораи ҳар як аллома бо ду забон ӯзбекӣ ва англисӣ оварда шудааст. тавре ки иштирокчиёни тадбир мутахассисони соҳаи санъат иброз доштанд, тасвири портрет кори саҳл набуда, барои симои як нафар бузургро офаридан мусаввирро мебояд аз таърих, адабиёт, умуман осори илмию фарҳангӣ ва муҳити он давра низ маълумоте дошта бошад. албатта барои офаридани як асар шумо бояд таъриха донистед ё ҳамуна як хонда биромдагитон дар кор, ҳамун кадом давр гузаштаги олим, кадом вақт атроф муҳити ҳамун олим чӣ хел буд, чӣ хел муҳит ба коркардагӣ, ҳама чиз як аҳамияти калон дорад. бояд гуфт ки дар вернисажи мазкур симоҳои он мутафаккиронеро ки на дар ҳар манбаю китобҳо ёфтан мумкин аст, монанди Наршахӣ, Абулайс аз Самарқандӣ, Муҳаммад Алқошғарӣ, Сулаймон Боқирхонӣ ва амсоли инҳоро низ дидан мумкин буд. санъати портреткашӣ яъне чеҳранигорӣ таърихи қадима дошта баҳри дар бораи олами зоҳиру ботини ин ё он аллома маълумоте гирифтан саҳми арзанда дорад. вақте ки кас портретҳоро тамошо мекунад, дербоз аз онҳо чашм канда наметавонад, зеро ба чеҳраи ҳар яке аз ин мутафаккирон нигариста гӯё ба олами онҳо ворид мешавем. ҳангоми тамошои вернисаж ба сифати хулоса фақат байтҳои зерини шоирро ёдовар шуда тавонистему халос. наққош аҷаб саҳфа мунаққаш кардӣ, эй вақти ту хуш ки вақти мо хуш кардӣ. Дилрабо Назар ва Фаррух Ёлдошев махсус барои Орион.